салом алейкум дӯстон, навори навбатӣ бошад. срочно мошини газ 53 фурӯшӣ дар ноҳияи ҷабор расулов аст. солаш 1989 дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. соҳибаш мегӯяд мотор, коробка 100%, баллонош 80%, газ қатъӣ аст. мошин танҳо одамони ҷиддӣ занг зананд, соҳибаш гуфтааст. нарх ва рақамҳои телефони соҳибаш дар охири видео дӯстон тамошо кунед. дастгири каналро фаромӯш накунед, обун нашавед, лайки худро гузоред. агар реклама дошта бошед, мехоҳед ки дар канали мо нашр шавад, рекламаи шумо дар комментария ва дар профили мо бошад. рақамҳои ватсап ва имои мо ҳастад дӯстон, метавонед муроҷиат кунем ва ҳатман дар канали худ рекламаи шуморо ҷой метиҳем, мегузорем. ҳамарӯза дар канали мо навори намоиши мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ мешавад. тамошо кунед. нархаш 40 000 сомонӣ боз савдо мешавад, алиш мешавад. рақами телефон 927 48 18 19 мебошад. дӯстон, муроҷиат кунед, нарх кунед. иншоалло ки соҳибаш арзон мекунад. якҷон ташаккур барои диққататон дӯстон.